$112 нафар тамом кард, $108 нафари дигар хондаистанд ва 100 нафар имкон дорад скидкаи 20% бигирад. Ҳамаи гап дар сари English 24 меравад. Мо сеюм потоки English 24 асар будем ва ҳозир шумо имкон дорем ки курса 20% арзон бигирем. Курса чӣ хел бигирем? Ба ссилкае ки дар шапкаи профили ма ва дар шапкаи профили Беха ҳаста медроем. Инам хел майдонча мебурад. Ҳам майдончаро ҳамаша шурупур мекунем. Эҳтиёт кунед фақат ҳамин майдончаи Telegram шурупур кунед ки аксарият дар ҳама ҷо хато мекунанд. Вақте ки пур кардем, менеҷери мо ҳатман шуморо мебуранд, алоқа мекунанд, мефаҳманд ки чӣ хел оферта кунед ва чӣ хел курса шумо метавонед гирифта. Курс 4 моҳ мегзарад онлайн ва ҷои истиқомати шумо тамоман муҳим нест. Хоҳ дар Куло бошен, хоҳ дар Нью-Йорк, хоҳ дар Лондон. Ва соатшам муҳим нест. Агар соат шумо фарқ мекунад, ё ки шумо кор доред, ё ки дарс доред, фарқ надорад. Баъдаи кор, пешаи кор, баъдаи дарс, хулоса вақтшам проблема намешавад. Барои 100 нафари аввал мо 20% скидка додем ва плюс як китобчаи 1001 калимаи дигар туҳфа. Бо агар саволотон боша, актуальни ма ва актуальни Бехара нигоҳ кунед. Оиди English 24 ҳамаи маълумото дар ҳамҷо ҳастад.